бардорой ма дига шаҳрҳои устida почта заказ кардагаан ки телефон заказ кардагаан ва поштаҳошонам получат кардагаан ва ҳар якташ отзиви худча мондагаан. иншоалло як чанд нафар уже видеоша равон кардагай. Бози боша видеоро тамошо мекунем, дар давоми видео мемонам. Распаковка чек телефон заказ кардагаан магазини Умедҷон Техноблок Россияга. Телефона заказ кардагем беҳад ба нархи дастрас. Телефон Samsung A34 8256, зарядник, колонка, чихол, ҳамаи 27800 рублей. Магазин дар нархи бе чихол бе зарядникаш места 34000 почти. Абоҷа пленкашам ҳаст, дар пленкаша фурӯмӯш кардем. Так што метунӣ ба дили пир заказ кунӣ. Доставка 2 рӯз ношида даже Россияга. Салому алейкум, братан. Сози тенди саломатият хубан? Гап нест, да доставка кагид нагирифтем 6000 омад. барои телефонто, барои ремонто, общий ҷамъу ҷамъ. ина магазини Realfon телефон гирифтем. Redmi 12 Note 12 Pro Plus. ҳамаш 100%. ина документош, блок питаниш, кабелаш, чихол, документош, гарантиш даже ина ҳамач 100% гирифтем омад. агар ки шумо ҳам почта заказ карда бошед, хоҳиш мекунам ҳамахел вақти получат кардан ҳамахел видео карда равон кунем. Беноҳат хурсанд мешудам. раҳмат калом барои дастгириётон. саломат бошед.